Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобинони самонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор бошад бо 12 мошини дига қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои майда, мошинои советски, молодежни ва мошинҳои боркаш, мусофиркаш, ҳар гуна мошиное ки шумо мехостен. Хоб видеонавори моро дӯстон то охираш тамошо кунем. Ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментариё нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар корем. Дар видеои оянда мошина гуфтагӣ донад ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номерои имо васаб рӯй кунем. Дар видеои оянда реклама мемонем. Хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ. Хоб аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед видеонавори моро дар имо васабтон подлиса кунен. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунен. Рафтем. Як мошини фурӯшӣ. Гурӯзавои газел Дустони Азиз соли барояш 2009 солае ки судишвариш бензини холияи моторуш нав астае ки састиани газел беҳтарин астае ки солиш 2009 ҳама чизи дар кори замонавира дорад. Хоб 6 та балонш ҳамаш полни худ 80% ки ягонҷош пусидаги ягон сарафи мошин 100% дар ҳолати техники қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар Московский област фурӯхта бошад бо нархи 350,000 рубл ки бо савдо ва муомила мешавад. алиш мешавад бо сечка ёки зафира ёки спринтери боркаш бошад дар Тоҷикистон алиш мекунем. худаш ҳамин газел дар Москва қарор дорад ба мошини Тоҷикистон алиш мешавад ки масалан гуфтае ки сечка зафира ёки спринтери боркаш бошад алиш мекунем. хоб рақамҳои растияшон аст дар ҳамин номеро имо ватсап дорад. агар ватсапшон кор накунад имошон кор мекунад ёки дар номерошон занг мезанед дигар вариантҳои худтона пешниҳод карда маслиҳат мекунед. марҳама. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. хоб деюм мошини фурӯшӣ аст дӯстон Daewoo Nexia ки соли барояш номаълум аст. намедонам мумкин 94 95 96 нагуфтиян. хоб судишвариш бензин газ дорад кор мекунад. авио моториш 6 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи гуфтага соҳибшон срочно фурӯхта мешавад. 4 та балони миёна, 4 та дискаҳои худаш. айни ҳол қарорда дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 9500 сомонӣ ки бо савдо мешавад. нархи ахиронош 9000 дигар савдо намешавад. гуфтага хоҳиш кардага ки беҳуда занг назаран. кадоме ки 9000 агар тоғри гирад мошин ҳолаташ соза мега миёна не ки хай бо агар хоҳем бо расхоча ягон кор дигаша хатон мекунем. хоб рақамошон аст дар поёни видео бардорам. кадомтон агар харидори аниқ бошад метавонед дигар маълумоти пурраш аз худашон гирен. шумо агар ҳам хали мошинои фурӯшӣ, боркаш, хона, замин чизе ки барои реклама дорен дар номерои имо ватсап имо рӯй кунем. дар видеои оянда реклама мекунем. хоб видеонавори моро дар ватсап имо то подлиса кунем. дӯстон навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. хоб сеюм мошини фурӯшӣ аст бародарон ки Opel Astra F ки дар кузови Хетчбек соли барояш бошад 1996 солае ки судишвариш бензин газ дорад кор мекунад. авио моториш 6 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. аккумулятори нав, 4 та дискои рамашка, балонош миёна дӯстон, хатдавои ҳамаш дорад ки маълумоти пурра бо телефон гуфтага састиани мошин беҳтарин аст. срочно сум дар кора мега ба ҳамин хотир мефурӯшем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки боз камтар дигар муомила мекунем. гуфтага дӯстони азиз саломшам тоза ихи нархҳои ки ҳози якка гуфтага аст ихи нархҳои офтан кинай бардорон. агар ки харидор бошед срочно метавонед ки занг зад дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. лайкотона мони чӣ мошини ба шумо дар кора дар комментари нависед. мо дар видеои оянда мошина гуфтагидона пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. хоб чорум мошини фурӯшӣ аст бардон гурӯзавои самосвал 53 астае ки яъне ки зил мешавад 53 мешавад. ҳамин хелае ки соли барояш 1985 солае ки коробкаш механика 4 та балонош миёна астае ки 6 та балонош миёна астае. масастиани мошин мега дар ҳолати кория ки дигар маълумотҳои пурра бо телефон мефаҳмам тага. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хучанд дар масҷидҳои ҳамин зил. хоб 24000 сомон нарх шуда ки бо арзон ҳам мекунем ва вариантҳои алиши ҳам дорад. нагуфтам бо чӣ хай кадомтон агар дар ҳамин наздикҳо бошен агар ки хоҳен агар рафтан мошина бинен на рақамошон аст метавонед дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. марҳама. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. хоб панҷум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстон аст Opel Combi ки чӣ хеле бардорон хоҳиш кардан ки ҳамин мошинаро монем.
соли бариошаш бошад 1999 солаи сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. 4 та балонои миёна, хадавоишам уже кадан дар кора, 4 та калпак. мошин статсияниш созаи пӯшидагӣ надорад, статсияниш соза мега хай. Дигар маълумоти пурра аз худашон ин мошина мегирӣ, фақат бор мекашӣ ёки ягон корта пешбарӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 24000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад дар назди капот. вариантҳои алиши ҳам дорад, нагуфтиам бо чи хай ягон вариант алиши шуда ягон мошина, ягон чи хонаи заминаи метавонед ки вариантҳоятонро пешниҳод кунед. рақамошон дар поини видео, маълумоти бештар аз худашон марҳамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. хоб як тагир гурзавои газел ҳастай бардорон соли бариошаш 2004 соле ки светаш зарда, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. ҳамин газел хоб 6 та балонаш миёна ҳастай ки пӯшидагӣ надорад, краскаш ҳам соза, краскаш ягон сарапина хиркадагӣ надорад, яъне ки краскаш свежа, мошина мегирӣ фақат корта пеш, яъне ки бор мекашӣ. айни ҳол қарор дорад дар Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 48000 сомонӣ ки боз савдо мешавад ва муомилаи хубам дорад. марҳамат дӯстоне ки ҳамхали газелон бисёр мепурсидаи нашумо дар вариантҳои хуб мошина статсиянӣ шуда сум дар кора мега ба ҳамин хотир мефурӯшем. метавонед ки дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. хоб шумо агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки мошини майда, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама, дар номерои имо васаб бурӯй кунед, дар видеои оянда реклама мемонем. ҳафта мошини фурӯшӣ. хоб ҳафта мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳаст ки дӯстон Daewoo Tico ҳаст ки хеле бародарон хоҳиш мекарданд ки састияги соз шамонем. хоб соли бариошаш ҳаст 1996 соле ки сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, объем мотораш 1 литр ки беҳади бад кам ҳаст. Нархои Дустони Азиз, яъне ки кам мехӯрад. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. салон тоза, састияги 4 та балони миёна, 1 сола ҳуҷҷат, ҳамаш 100% ки свети радной, ҳамин хел сиёҳае ки мошин чоткаи састияниш. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода, яъне ки Регар фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад дар назди капот гуфтагари соҳибшон. хоб рақамошон ҳастанд, метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. хоб ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳаст дӯстон. ваз 2107 молодёжни ҳаст ки свети сафед радной, соли бариошаш 2002 соле ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.6 литри простой ҳаст, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега бучидагӣ, 4 та балонаш миёна ҳаст, яъне ки 60% хадавой дорад. хоб састияниш соза мега хай дигар маълумоти пурра аз худашон. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хучанд фурӯхта мешавад бо нархи 9500 сомонӣ ки боз савдо мешавад. дӯстони азиз, солаш 2010 бародарон хай кадомтон агар харидори аниқ бошен, на рақамошон дар поини видео ҳаст ки метавонед дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. ба шумо чӣ мошине ки дар кор бошад барои харидан, солоша нависед то чанд сомона чӣ хел мошин, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошен, видеои навори моро дар WhatsApp имотон падилиса кунен, мо бошад навора давом медиҳем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. хоб наҳум мошини фурӯшӣ ҳаст бародарон. Хундаи Портера, яъне ки мошини боркаш гурзавой, соли бариошаш 2004 соле ки коробкаш механикаи мошин дар ҳолати техникаи қарор дорад. балонош қариб ки навай, хоб састияниш соза, яъне ки бе ягон камбуде фақат мегирен, кор мекунен. хоб маълумоти бештар бо телефон гуфтага нашуд ҳуҷҷати чизо ягон маълумот нест. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷакен фурӯхта мешавад бо нархи 50000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем гуфтага ки сум дар кора. рақамошон дар поини видео аст. кадомтон агарам хали порта присида дар кор бошад, ин шумо вариант 50000 арзон аст. метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. хоб даҳум мошини фурӯшӣ ҳаст дӯстони азиз. бо ҳаст гурзавои газел ҳаст ки соли бариошаш 1999 соле ки моторош 24 гуфтагӣ ҳаст, коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. хобозадагӣ пӯшидагӣ надорад, мега ҳуҷҷатош тамом шудагӣ ҳаст, яъне ки ҳама ҷош сатфе дигар маълумотҳои пурра бо телефон. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомон ки бо савдо мекунем гуфтагӣ ки срочна сум дар кора бародарон. хай кадомтон агарам хали газелои боркаш дар кор бошад, нашумода чанд та газелое ки ба мо пешниҳод кардам, мо пешкаштон кардем. кадомиш ахтон варианташа ба шумо маъқул бошад, арзон карда харед. марҳамат.
мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. خب 11 ماشین فروشی است برداران سماسوال کماز است که چه خیلی برداران خواهش کرده بودن که همین خیلی کماز مونیم یعنی که با ما پیشنهاد شد ما موندیم سال باریش 1990 ساله که коробкаш механика سیستمش بهتره موتورش استاندارد گفتگی است редакторش همش 100% است. خب 6 تا بالونش میگه 80% است که 4 بالونش 50% یعنی که بالونش قریب 9 است که редакторش 50 زوبای میگه ماشین کارونه که کماز سیستمش بهترین میگه коробкаш دیلیتلنیا هم خیلی معلومات دادن دوستان عزیز. خیلی دیگه معلومات پورا از خودشون میگیرن. این حال قرار دارد در شهر حصار فروخته میشد با نرخ 53000 سوم که ماشین پول خود سیستم داره این کراسکش هم ناکدگی هستن. خب رقمشون در پایین ویدیو هست از 65000 با معامله میکنیم گفته که دیگه معلوماتش از خودشون گیرین. مرحمت. مگذاریم با 12 ماشین فروشی. خب 12 ماشین فروشی هست برداران که وزنی واسه که چه خیلی برداران خواهش کرده بودن با خواهش شما هستن سالی باریشش 1998 سالی که سوزشورش بنزینی خالیه ابیو موتورش 1.6 لیتر پرستو است коробкаш مکانیکای ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد 4 تا بالونش میونه خداوی سفید ردنای سفید نشد مثال پوسیدگی یا که حجت دگو معلومات نیست برداران عزیز از خودشون میگیرین. خب این حال قرار دارد در شهر پنجکند فروخته میشد با نرخ 18000 سوم که باز معامله و سودا هم میشه دوستان عزیز. رقمشون در پایین ویدیو است اگر کدومتون در کار باشد میتونید که مراجعه کنید معلوماتای پورش از خودشون گیرین. شما اگر هم خیلی ماشین فروشی داشته باشید که خانه زمین کوارتر برای رکلام کردن برای فروختن میتونید که در نمره ایمو واتساپ رو بکنید ما در ویدیو آینده رکلام میکنیم. با شما چه ماشینی که در کار در کامنتر نویسید ما در ویدیو آینده ماشین گفتگیتون پیشکشتون میکنیم. برداران این بود که 12 ماشین فروش داشتیم تا ویدیو آینده دوستان عزیز خدا نگهبانی همه شما خیر.